тамошобино ина нижни бельёи арзон мепурсен марҳамат бори чандам шиткимаш буда ҳаминҷаро тавсия метиҳам нигоҳ кунед борои навшон омадагиай ҳам комплектои фасон ҳам пинюару пижамои хушрӯ ва ҳам аз анамин намуди фартуко тамом шудагӣ буд омадагиай нигоҳ кунед духтарако шапочка дора пешбандак дора махировунияй баданаи хеле дора диден баъд бо дастак дора хулоса нархшон 20 сомон ая 20 сомон кабучи амозирам астай фақат оранҷивиш мондагиай ира мисол кондитерскиё барои курс мегзаронанд ку хушрӯи ҳамая хела мепӯша ёки садикодан бигиранд ёки хулас ҳама чида мешава размериш универсальнияй ҳам калонда ҳам айдада мешава хулоса тамошобинони азиз бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза 9 қатор даянд пижамаошона бинен охичхи хушрӯчай борошон арзони тамошобиноина биёен бо аз наздик бинен так пӯшо бошад чӣ хеле дидестен 5 сомон 10 сомон ай диден 5 сомон 10 сомон тамошобино бинен чӣ хе пинюарои фасон омадагиай марҳамат бори новинка қабул кардиян 60 сомон ҳози ма дига цветошам шумода нишон метиҳам як боракак биненда уна сирх ранги ҳамияй баъд ӯ дигарош боша бо дига моделай ҳамагӣ 60 сомон марҳамат кассе данамхе пинюарои фасон дар кор боша иҷа интихоб зиёдай фақат ки камуш бировардагиай шумо нависен расмоша мепартоян дига модело ёки биёен аз наздик бинен маъқултон мешава обтобиш бо арзонтарай дона боша 60 сомон бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза 9 қатор даянд марҳамат биёен ина духтаро двойкачои сабукаки хонапӯшак марҳамат пижамои фасон бисёриҳо мепурсиданд 50 сомони бори нав омадай 50 сомон чанд расветкаву чанд гули фасон дора марҳамат кадомиш маъқултон мешава интихоб кунен ку дар ва как доставкатон мекунанд 50 сомон ёки биёен иҷа дига цветошам ҳаст марҳамат нигоҳ кунед расветкаош бисёрай марҳамат интихоб кунен бурдаш модар расонанд ёки биёен аз наздик тамошо карда харидорӣ кунен бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза 9 қатор ино чанд пуланд и тараф ёям хушрӯая ва дидена ина 80 сомон оптовияй дона чанд сомон дона 100 сомон мана и цветошам ҳастай марҳамат чанд намуд доранд духтарако дар кортон боша биёен 12 дарвоза тарафи тиллобозор 9 қатор остиндарозшам аста остиндарозшам нархай ина 100 сомон дона даянд тамошобино муслиновияй материалш биёен ина тамошобино чортага комплекти чортага анамхел пижамаои фасон омадаай марҳамат каседа дар курай ино шортикам доранд брук доранд халат доранд сарочки доранд хулас ина ҳамагӣ 4 чиз доранд нархаш маичниёш 130 сомон ҳози маичниёшам нишон метам анаи модело боша ё 130 сомон ая маичниё 100 сомон ай мана марҳамат тамошобино нигоҳ кунед ана ваяя маичниё ва ё 100 сомон ай духтаро ине ки нишон додем 130 сомон анаи тараф 130 сомон марҳамат каседа дар кораем ки комплектои фасони хушрӯ бо нархи дастрас биёен бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза 9 қатор булобдагиё чанд смай тройко барои родом бисёр мепурсанд духтаро мана марҳамат духтаракои хушрӯ арӯсако мана ҳама расветкаош ҳастай тройкаи 130 сомон фасоношай ана материалшам муслинай хушрӯай ина поёнда бинен иҷада двойкам тройкам так пӯшам ино чанд смай шортик доро ина хелео 40 сомон ай духтаро шортик дорако нигоҳ кунен чӣ хел фасонак хулоса биёен аз наздик бо тамошо карда интихоб кунен ина духтарако анаи хел футболкаи размерои калон мепурсен марҳамат амқа футболкаи хушрӯ омадай нархашку беҳтарин нарх 20 сомон марҳамат ира бинен ҳамаш бори навай 20 сомон каседа дар корай ҳатман биёен размерако то 60 дора қариб то 60 размер дора марҳамат футболкаи кушоч хушрӯ барои фитнес мегиранд барои хона мегиранд мана марҳамат 20 сомоне бовар мекунен 20 сомон ягон ҷудаи нарх нест биёен тамошо кунен харидорӣ кунен духтаро омада наметонен нависен доставкатон мекунанд бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза 9 қатор марҳамат